сокинони биноҳои бисёрошиёна дар шаҳрҳои вилояти суғди тоҷикистон мустақиман дар манзилҳои худ ба насб кардани оташдонҳои оҳанӣ шурӯъ карданд. бинобар иттилои настоящее время сокинон маҷбуранд ба чунин кор даст зананд, зеро ҳар рӯз интиқоли қувваи барқ маҳдуд карда мешавад. имсол онҳо дубора ба хомӯш кардани барқ шурӯъ карданд. маҳдудият аз соати 8 субҳ оғоз шуда то 5 шом давом мекунад. шикоят мекунад сокини шаҳри Чоруқдаррон Муҳайё Ҷураева. дар ин ҷо дар сардӣ бегармкунак зиндагӣ кардан ғайриимкон аст. ман маҷбур шудам ки оташдон насб кунам, вагарна метарсам ки кӯдакон бемор мешаванд. Ҷураева ягона сокини нест ки маҷбур шудааст дар манзилаш оташдон насб кунад. бо фарорасии зимистон ҳаво хунук шуда дудҳои оташдон қариб аз тирезаҳои ҳар як хонаи истиқоматии кӯҳна берун мешаванд. сокинони манзили истиқоматӣ барои тасфонидани оташдон дар маҳаллаҳои наздик ҳезум ҷамъ мекунанд ва онро мустақиман дар манзилҳо ё ҷойҳои холии даромадгоҳ ва зинапояҳо нигоҳ медоранд. оташдонҳо хатарноканд ва метавонанд боиси сӯхтор шаванд, аммо тоҷикон дигар чораи надоранд. дар ин даромадгоҳ 5 ё 6 оила оташдон истифода мебаранд. ҳамсоя аз боло ҳам дорад, мегӯяд Муҳайё Ҷураева. ҳатто агар гирду атроф бо дуд пур шавад ҳам касе шикоят намекунад, зеро 80% сокинони шаҳраки мо барои гарм кардани манзил аз оташдонҳо истифода мебаранд. ёдрас мекунем ки нахустин паёмҳо дар бораи қатъи барқи рӯзона дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар аввали моҳ пайдо шуда буданд. истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоии тоҷик норозигӣ ва хашми худро изҳор доштанд. пас аз ин роҳбари холдинги энержӣ Нозирҷон Ёдгорӣ дар бораи вазъ ба рӯзноманигорон изҳори назар кард. ҳамзамон ӯ сабабҳои мухталифи қатъи барқро ба расонаҳои мухталиф номбар кард. Ёдгорӣ дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон гуфт ки норасоии нерӯи барқ дар баъзи манотиқи кишвар ба маҳдудият рабт надорад, балки ба таъмири нерӯгоҳи норак вобаста аст. дар ҳоле ки Радиои Озодӣ бо ишора ба суханони худи ӯ гузориш дод ки дар чорчӯбаи омодагӣ ба мавсими зимистон дар таҷҳизоти бузурги энержӣ, хатҳои интиқоли барқ ва зеристгоҳҳо корҳои профилактикӣ ва таъмирӣ гузаронида мешаванд, ки як ҳафтаи дигар идома хоҳанд ёфт. Як дарахт дарахтой зади ба алон кариб ҳозир шиде сабхаб